Дар доираи сафари кории раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Мирзонабод Алишер Худойбердиев ва вазири энергетика ва захираҳои оби Ҷумҳурии Тоҷикистон Ҷумъазода Далер Шофақир аз раванди корҳои созандагӣ дар маркази ноҳияи Рошқалъа дидан карданд. Бо ҳидояти асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, сохтмони мактаби замонавӣ дар маркази ноҳия оғоз хоҳад гардид. Ҳайати меҳмонон аз мавзеи сохтмони бинои чорошонаи муассисаи таълимии замонавӣ дидан карда, баробарияти мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳияи Рошқалъаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон барои ҳарчи зудтар шурӯъ кардани сохтмони мактаб барои 640 ҷой дар як баст супориш доданд. Иншооти соҳаи маориф бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба нақша гирифта шуда, бо маблағгузории муассисаи давлатии Дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар масоҳати 0,62 гектар замин сохта мешавад. Вазири энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурӣ ва роҳбарияти вилоят инчунин аз маҳалли бунёди беморхонаи марказии ноҳияи Рошқалъаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дида намуданд. Қайд шуд, ки бунёди муассисаи нави тандурустӣ дар ҳудуди беморхонаи марказӣ ба нақша гирифта шудааст. Зикр шуд, ки беморхонаи замонавӣ дорои чор ошёна буда, маблағгузории асосии он ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Лоиҳаи беморхонаи марказӣ аз ҷониби меъморони ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Пилч Саниосби шаҳри Душанбе таҳия гардида, дорои 120 кати хоб сохта хоҳад шуд. Мавриди зикр мебошад, ки барои бунёди беморхона 60 миллион сомонӣ маблағ пешбинӣ шуда, дар муҳлати 3 сол бо сифати баланди меъморию шаҳрсозӣ сохта шуда, ҳама шӯъбаҳои шифохонаро бо технологияи пешрафтаи соҳаи тиб дар як бинои зебо ҷой медиҳанд. Зимни шиносоии роҳбарияти вилоят ва вазири энергетика ва захираҳои об аз дохили ҳуҷраҳои беморхонаи марказии ноҳияи Рошқалъа дидан ба амал оварданд. Таъкид шуд, ки бинои мавҷуда бо гузашти айём таъмирталаб гардида, ба иморати ҳозиразамон ниёзи бештар аз пештара дорад. Шифохона аз замонҳои асри гузашта то ба имрӯз ба дардмандон хизмат намуда истодааст. Гуфта шуд, ки дар табобатхона айни ҳол ҳашт нафар кормандони соҳаи тандурустӣ ба беморон дорую даво мебахшанд, ки дорои 92 ҳуҷраи бистарикунонӣ мебошад. Вазири энергетика ва захираҳои об ва раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон кормандонро ба хизматрасонӣ босифат ба аҳолӣ ҳидоят намуда, иброз доштанд, ки дар зарфи 3 сол хилатсафедони ноҳия соҳиби бинои ҳозиразамон хоҳанд шуд, ки тӯҳфаи арзишманди Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои сокинони ноҳияи Рошқалъа аст. Зикр гардид, ки шӯъбаҳои беморхонаи марказӣ соли 1968 бунёд шуданд, ки шароити кории табибонро нигарон кардааст. Баъди огоҳ гардидан аз шароити беморхона, ҳайати меҳмонон дар мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳияи Рошқалъаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо фаъолон вохӯрӣ доир намуданд. Сараввал раиси вилоят Мирзонобод Алишер Худойбердӣ ҷамъомадагонро ба таъсисёбии Қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон аз номи мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии вилоят самимона шодбош гуфт. Иброз намуд, ки дар доираи боздид аз иншооти муҳими ноҳия аз қабили хати баландшиддати 110 киловолтаи Хоруғ Себзор, зерстансияи барқи 110 киловата ва сохтмони бинои асосии нерӯгоҳи барқии обии Себзор ва бунёди муассисаи таълимию майдончаҳои варзишӣ ошно гардидем, ки қисмати зиёди сохтмончиёнро бошандагони ноҳияи Рошқалъа ташкил менамояд. Роҳбарияти вилоят аз бунёди муассисаи таълимии чорошона барои 640 ҷойи нишаст дар як баст ва беморхонаи замонавӣ дидан кардем, ки сохтмонаш рӯзҳои наздик оғоз мешавад, ки ҷавонони ноҳия дар маҳалли зисташон бо кор таъмин хоҳанд шуд. Зикр шуд, ки танҳо барои бунёди лоиҳаи бузурги нерӯгоҳи барқии оби Себзор 56 миллион долларро ташкил медиҳад, ки дар ободу зебо ва ғанӣ гардондани буҷаи ноҳия такони ҷиддӣ мебахшад. Ин ҳама созандагиҳоро роҳбарияти вилоят аз фазои сулҳу субот ва ваҳдати комили миллӣ дар кишвар мансуб медонад, ки дар солҳои охир маркази ноҳияи Рошқалъа ба таври шинохтанашаванда симои худро комилан дигаргун намуд. Танҳо аз 28 нафар посбонони нерӯгоҳи бузурги вилоят Себзор 26 каси онҳоро сокинони ноҳияи Рошқалъа ташкил менамояд, ки дар маҳалли зисташон бо ҷои кор ва маоши хуб таъмин шуданд. Ин ҳама созандагиҳоро раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар ноҳияи Рошқалъа бо дастури роҳбарияти олии кишвар ободу зебо шудани як гӯшаи диёр мансуб медонанд. Таъкид шуд, ки аз ду бинои истиқоматии панҷошёна, ки барои кормандони мақомоти ноҳия бунёдашон идома дорад, як бинои он бо супориши Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон худи ҳамин сол ба анҷом хоҳад расид, ки дар таъмини кормандони деҳҳои дурдаст бо манзили зист мусоидат хоҳад кард. Вале бархе аз ҷавонони ноогоҳи ноҳияи Рошқалъа ин ҳама дастгирӣ ва пуштибонии давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистонро, ки нисбати сокинони ноҳияи Рошқалъа ғамхорӣ менамояд, нодида мегиранд. Раиси вилоят ба роҳбарияти ноҳия ва фаъолон дастур дод, ки корҳои тарғиботию ташвиқотиро миёни сокинони ноҳияи Рошқалъа боз ҳам зиёдтар намуда, ҷавононро дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва хештаншиносӣ тарбия намоянд. Гуфта шуд, ки воқеаи нангине, ки мардуми вилоятро ба ташвиш овард, бо ташаббуси бархе аз ҷавонони ноогоҳи ноҳия рух дод, ки дар пайи он хисороти молию ҷониро бар ҷой гузошт. Барои рушду пешрафти ноҳияву вилоят танҳо иҷрои волояти қонун лозим асту халос. Аз ин лиҳоз мо, сокинони вилоят, бояд ба қадри неъмати бузурги сулҳу ваҳдат ва истиқлолияти комил расида, дар амалӣ кардани ҳадафҳои пешгирифтаи давлату ҳукумати мамлакат аз худ ҳиссагузор бошем. Мирзонобод Алишер Худойбердӣ, раиси вилоят, изҳори нигаронӣ аз он намуд, ки даъвати баҳории ҷавонписарон ба сафи артиши миллӣ дар ноҳия дар сатҳи Сатҳи паст қарор дошта, тибқи таҳлилҳои пешакӣ 8% нақшаи даъват дар ноҳия таъмин асту халос. Аз фаъолони ноҳияи Рошқалъа ва падару модарон талаб намуд, ки дар тарбияи насли наврас ва дар рӯҳияи ватандӯстӣ ба камол расидани ҷавонон ба саҳлангорӣ роҳ надода, фарзандонро аз роҳи нодуруст ба роҳи рости зиндагӣ ҳидоятгар бошанд. Дар вохӯрӣ вазири энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурӣ Ҷумъазода Далер Шофақир иброз дошт, ки ҳафтаи сеюм аст, ки бо ҳидояти пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳудуди вилоят қарор дорем, ки салому паёми роҳбарияти олии кишварро ба аҳли зиё ва мардуми меҳнатдӯсти ноҳияи Рошқалъа мерасонам. Зикр намуд, ки дар зарфи 30 соли соҳибистиқлолӣ дар вилоят корҳои созандагию бунёдкорӣ рӯи кор омаданд, ки ин аз ғамхории давлат ба сокинони боми ҷаҳон дарак медиҳад. Вазири энергетика иброз дошт, ки бо мардум бештар кор кард ва ҷавононро ба омӯхтани касбу ҳунар ва даст назадан ба амалҳои зишт дар ҷомеа тарбия намоянд. Ҷавонони ноҳияро аз таъсири гурӯҳҳои манфиатҷӯ дур намуда, дар роҳи рости зиндагӣ ҳидоят кунанд. Аз фаъолони ноҳияи Рошқалъа ва волидайни онҳо хоҳиш карда шуд, ки фарзандонашонро аз шабгардӣ дар нимашаб пешгирӣ карда, нагузоранд, ки ба ҷинояту ҷинояткорӣ дар ҷомеа даст зананд. Ҷумъазода Далер Шофақир аз падару модароне, ки пайвандонашон дар Федератсияи Россия қарор доранд, талаб намуд, ки агар дар корҳои ободонии ноҳия ҳиссагузорӣ карда натавонанд, ба рушду созандагии диёрашон халал эҷод насозанд. Дар анҷом роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳияи Рошқалъа қайд дошт, ки ҷиҳати амалӣ намудани таъкидҳои роҳбарияти вилоят ва вазири энергетика кӯшишу ғайрат намуда, супоришҳои баёнгардидаро сармашқи кори ҳамарӯзаи худ қарор дода, баҳри амалӣ кардани ҳадафҳои давлату ҳукумати кишвар бо фаъолону зиёён корҳои тарғиботию ташвиқотиро миёни сокинони ноҳияи Рошқалъа боз ҳам бештар хоҳанд кард.